санаи 10 моҳ наздик шуда истодааст ва ба ҳама чунин ҳисобнома барои маблағи қувваи барқи истифодашуда дастрас мегардад. албатта бисёриҳо барои споридани маблағ то идораи барқ мераванд ки онҷо маблағро споранд. албатта ин вақти зиёдро мегирад. барои он ки кори шумо осонтар шавад, муфидтар гардад, мо баҳри шумо пардохти маблағро тариқи терминал нишон медиҳем. бо мо бошед. инак барои споридани маблағ мо истифода мебарем аз терминале ки наздиктарин ба мо дастрас мебошад. ин терминали экспресс-пей. инчунин метавонед истифода баред аз терминали 5505. инак чун ба терминал расидем, интихоб мекунем пункти хизматрасонии коммуналӣ. баъди оне ки фаъол шуд, интихоб мекунем бахши шаҳри Хуҷандро, чун ҳисобномаи ман ба шаҳри Хуҷанд тааллуқ дорад. баъди он медарорем рақами мушаххаси худро, рақами телефонтонро ворид мекунед. баъди он ҳатман маълумот бояд барояд ки оиди маълумоти шахсии шумо ва қарзи ҳозиратон. тумаи ба пешро интихоб мекунед ва маблағи лозимаро месупорем. баъди оне ки маблағ супорида шуд, тумаи кифояро пахш мекунед ва ба телефони худатон смс паёмро интизор мешавед. чун смс паём омад, маблағи барқ супорида ҳисоб мешавад. саломат бошед.